Ассалому алайкум дӯстони азиз, шумо қарор доред дар канали Душанбе Сити. Хоб бародаро, хело буд ки наврҳои нав напартофта будем. Имрӯз дӯстон як хонаи фурӯшӣ аст, доми 4 этажкада ба навор мегирем. То охири видеоро тамошо кунед, маълумоти пурраро интизор шавед дӯстон. Хоб нафароне ки бори аввалан дар канали мо дастгирӣ кунед канала дӯстон, лайк, обуна шуданро фаромӯш накунед. нафароне ки хонаи фурӯшӣ доранд дар шаҳри Душанбе ё ки дигар шаҳрҳо метавонед дар номерҳои анаи поён буда муроҷиат кунед. ҳатман кӯмаки худро мерасонем барои фурӯхтан дӯстон. хонаи фурӯшӣ мо ана ҳамин бино аст дӯстон, ҳамин доми 4 ошёна бари вална тарафи сирк мешавад дӯстон. сирда вална аз тарафи дасти рост то мехӯред дӯстон, бари вална ина валнае ки мебинем, бари вална дар сирк аст. хоб шаҳри Душанбе, сирк, ноҳияи Фирдавсӣ, кӯчаи Неъмат Қарабоев. ана ҳамин дом аст дӯстон, хонаи фурӯшӣ ана ҳамун 4 ошёна, доми 4 этажка 4 ошёнае ки тиризаҳояш маҳкам аст дӯстон. оз полни баромада ба навор мегирем. нарх навоша гап мезанем дӯстон. ду хонага 4 ошёна гуфтем, 45 квадрат. хоб дӯстон, ана ба 4 этаж баромадем. ҳозир дар омада ҳоли маълумоти хонаро медиҳем. хонаи фурӯшӣ ана ҳамин аст дӯстон. гуфтем ки доми 4 этажка хона дар 4 ошёна қарор дорад. ростак як калидор 45 квадрат, душевой, кухня ва хонаҳо дар ин тараф дӯстон. хоб аз сари роҳ аз кухня аз душевой тамошо мекунем дӯстон. термикс, стиральная машина, ҳамаш мақсад оилавӣ аст. ремонташ бадам нест. тарафи дасти рост кухня мешавад дӯстон, як кухняи калон, ремонт талаб аст. отопление ҳаст, кор мекунад. кухняшам калони мақсад хушрӯ аст. ростаки даромад ба даруни хона мешавад дӯстон. хоб якум хона лампочкаш нест дӯстон, камтар акторик аст. якум хона балкон мешавад. анаиш дуюм хона. кондитсионер, як триза аст тарафи роҳи главни сирк аст дӯстон. мебинем ҳаминҷо балкон дорад, бо як балкони майдак барои баромад. хоно калони мақсадсоз аст. ва дигараш аз тарафи ва двор сини ҳавли плашадкаи хона нигоҳ мекунад дӯстон. хонаи дигар як балкони калон нигар инҷо дорад. хонао ба чизи чора фурӯхта намешавад дӯстон. баъзе курпача чӣ доранд, ҳама чизашонро мақсад мегиранд. отопление дар ин хона, дар он хона мақсад ҳамаш ҳаст. یک بار دیگر خوش رو به نوار میگیریم.
ва баъд нарху навро гап мезанем дӯстон, то ин ки поли пурра хонаро бубинед шумо. хоб ҳозир гап мезанем дӯстон. хона қарор дорад дар ноҳияи Фирдавсӣ, кӯчаи Неъмат Қарабоев, доми 4 ошёна. хона дар 4 ошёна қарор дорад. 45 квадрат, отопление дорад дӯстон. нархи ин хона бо курси миллӣ 370 000 сомон бо муомила дорад дӯстон. номерои телефон барои тамос 988 78 77 85. ватсап да ана ҳамин номер ҳаст, метавонед ватсап да нависед, муроҷиат кунед дӯстон. як номери дигар 521 01 88. хом дӯстон, дар ана ҳамин номерҳо занг мезанед, ватсап да маълумоти пуррара соҳиби мулк медиҳад. нафароне ки бори аввалан дар канали мо, эҳтиромона хоҳиш мекунем ки обуна шавед, лайк монед, дастгирӣ кунед. нафароне ки хонаи фурӯшӣ дорен, сурат аз шаҳрҳои дигар, метавонед ки дар ватсапи мо номерҳои 915 61 53 53 муроҷиат кунед. ҳатман барои фурӯхтан реклама кӯмак мерасонем дӯстон. хоб, раҳмати калон барои диққат.